Toyota Corolla C соли 2013 Америка. Мотор 1.8, мотор 1.8 дуал мешад мотори ё. Хуб мошинча ина нигоҳ карда исодем SK то салон нигоҳ мекунем ки SK родной аст ё ин ки Eli SK кадаган. Нархаш 125000 сомон. Ҳолаташ хушрояк аст бардаро ина дискачош. Ина ин диска не ки дискаи ози хушро нигоҳ кунем бор. Диска ина ки Corolla C SK нест. Corolla C SK дискаш камтар дигар хел мешад. Ники не дискачо ҳам зебидаги аст хушрояк штаги аст мошинча ба. Тонировка ҳуҷҷатош медонед чамон ҳол. Як соли пурра тонировка доштааст. 5-6 моҳи дигар ҳуҷҷат. Тоза оригинал SK будаст бардаро. Салони сиёҳ барои ки чихолчошам хушрояк. Мошинча ҳолаташ беҳтарин. Як дастгаштаги ҳам фитесодан. Хуб задагишам бардаро пашти задаги ҳам надорад мегӯям. Ман вин-кода мемонам, мезанед мебинед коробка автомат. Ина вин-кода занед бардарҷоно. Ина вин-код ба ҳамаш мебурояд. Пробега нигоҳ кунед. Пробег 132000 мил гаштаги аст. Монитори Android дорад. Хуб, коробка автомат, кондитсионерош ях. ҳолати мошинча бардарҷонои ман идеалӣ аст гуфти гапо. Тарпедош ба бо чихолкаштагиам бардаро. Ина чихолкаи мошинам чихолкаи фасонак. Нархаша чихел гуфтем 125000 сомон. Срочни фурӯхта мешудааст. Боз мумкин ягон майдаи дигар арзонтар карда шавад. ҳатман аз номи канали мо равед гап заҳед. Ташаккури зиёд маҳаматон. Рӯзи хуш барои кор бардаро. Ба канали мо обуна шавед то аз мошинои навбатиён бехабар намонед. 97000 сомон Toyota Axio. Солаш 2008, мотор 1.8, бензин. Тамошо кунед. 1 сол тонировка. ҳуҷҷатош то охири сола. Саб сафед сафеди тоқ компания. Ягон детали мошин сарапина надорад. Тайёрак, номеро падарка. Болнон нав, дискачако родной. 1.8 назар 1.5 хела фарқа дора. 15-20000 разница дора. Хайтон тамошо кунед. Сомон тиҷирани Instagram ан YouTube ани 1.8 хариди зур дора. На марҳамат. На види қафош тамошо кунед. Марамат салон. Бесключевой, 4 дар электро. Мультирул ҳар ду тарафа. Старт-стоп, монитори заводской, климат-контрол, коробка автомат. Харидоро боша марҳамат номеро як казир навордааст. Лайкора жилет накунед, меҳмон бошем, подписатсия кунед. Гази урачуран дошта. Нак мотора тамошо кунед. Бисёрио аксио мегуфтан намарамат мотор. Мотор, коробка, ходовой кузов идеални состояние. Биен мошина қабул кунед. Номеро 1019 варианти алиш нест 97000 сомон бо муомила дора. Фикратона ҳатман дар комментария нависед. қимати арзонай ҳатман дар комментария нависед. Марҳамат бардарҷонои ман нигоҳ кунед. Барои шумо як Toyota RAV4 ёфтагием нархи беҳтарин кардем. Нарха нигоҳ кунед. 148000 сомон. Солаш 2013. Мотор 2.5. Мошини Европа. ҳуҷҷатои солона. тонировкаш 3 моҳи дигар дорад. Хуб, сеташа нигоҳ кунед бардаро. Сеташ ҳам бад нест. Сеташ мокри асфалт аст. Хелас не сеташа нигоҳ кунед. Хуб, небдид. Як хел RAV4 мегӯям. Стопи якла сета диод мешавад. Ина ин стопи простой аст. Стопи простой намехел мешавад. Сета диод ниёш бо спирали чурак мешавад бардаро. ҳолати мошинчашон бад нест. Ягон камбудӣ надорад бардарои ман. Нархаш арзон аст. Ҳозир ман нишон медиҳам барои чӣ нархаш арзон будагӣ шуд. Яке хай нигоҳ кунед. 4 ойна электропакет. Салонаш лата сиденияш ручной, коробкаш механика аст. Коробка механика барои ҳамин нархи арзон монда истода меояд. Так мотор, коробка, ходовой ягон ҷош ягон хел кор надорад. Мошин нозада Европа кондитсионерош кор мекунад. Бардарое ки автомат не коробка механика дӯст медорам бардаро марҳамат барои шумо варианти беҳтарин мошинчаи бисёр хуб аст. Коробкаш автомат 2013 мо 200 210 220 нарх монда истодем. Ина 148000 сомон. Чӣ аст арзанда аст ё не? Фикротона ҳатман нависед, ба дӯстон равон кунед. Ба бародарое ки коробка механика дӯст медорам, ба он бародаро ҳатман равон мекунед. Бародаро лайка фаромӯш накунед. Ташаккури зиёд ба ҳаматон. Ба канали мо обуна шавед то аз мошинои навбатиён бехабар намонед. Бай бародарои ман нигоҳ кунед. Хай Opel ба бай намегуфтем, не ки Opel нархи Camry аст, барои ҳамин бай гуфта истодем. 95000 сомон. Нархаш сразу ҷош мегӯям бардаро, не ки то охира тамошо кунед. Хуб, солаш 2008. Номерчош хушрояк подарка. Мотор 1.8, коробка автомат, фарои робот. Мешавад ё бо дачи комплектатсияш гуфтан гирам. Лобовой антиблик, тонировка ҳуҷҷатош солона, кожни салон, коробка автомат, гуфтем коробкаша. ҳолаташ беҳтарин. Ягон майда, ягон грамм камбудӣ надорад. Мотораш ранги соат кор карда истодааст бардаро. Баллончош пачка, не ки баллони зимни будааст. Кузова нигоҳ кунед. Рута мебинед. Полировкаша нигоҳ кунед. Чотка.
خب برادرای من ماشین خیلی بهتریس ماشین چون خوشرنگ هست. اینا خودتون شاهد شده ایستاده. این همین ویدیو با چه خیلی ماشین میبینید که از پیش میبینید ماشین خیلی قبول میکنید. فرکوب داره زواتسکو، پارکترونیک داره زواتسکو. اینا نوارو ببینید. سالن تماشا کنید. 4 oyna elektropakет, kojni salon, baynash latta. نه شتورکوش هم شیشه است. شتورکوش پولکوش همش زواتسکو در جوش ایستاده است. نگاه کنید. مرحبا کنید. سالن ببینید. 230,000 کیلومتر родной пробеги خدا شده است. родной кондиционер ях. Монитори средной дорад. И гарени плюсикалон. Монитори средной наворотоша нигоҳ кунед. Обогрев сидени режим спорт, парктроник, коробка автомат. Ина зимний режимаш ҳам аст. Чӣ хел аст бардарҷоно? Номерчаошам падарка аст бардарҷоно. Ина мошинам тамошо кардем. Чӣ хел аст? Анако фикротона нависед. Арзанда аст ё не? Лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед. Ин мошин дар шаҳри Истарашам қарор дорад. бародарои ман ки Toyota Camry 2 SK пурсида истодаед бародарои ин ҳолаташ беҳтарин аст барои шумо тамошо кунед. Солаш 2011 мошин рестайлинг, мотор бошад 2.5. хуб тонировка ҳуҷҷатош 7 моҳӣ будааст. 7 моҳ тонировка, 7 моҳ ҳуҷҷат дорад. хуб дискош размери 17 заводской дискаи худаш мешад бардаро. Тонировкачои 100% кати. ҳолати мошинча беҳтарин боварӣ дорам ки нархаш ба арзанда аст. Боз муомила мешад, боз арзонтар карда мешад. Марҳамат равед аз наздик хушрӯ тамошо кунед. Винкодоша меонам, винкодоша аввал занед бинед, махлуқ кунед бад редқати устодон раидам мешад. Тамоми навод проверка мошинча тайёр аст. Кожни салон даст, салони сиёҳ. хуб Camry 2 SK ҳам салони сиёҳ дорад, ҳам салони светли. Сиденёш кожа будаст, неги обшивкош латтаги будаст мошинча. Сиденишина лифт, ҳар ду тараф лифт мешад, элиҳо як тараф винкод. Винкода занед бинед, Google ба мезанед мебурад. Кожни рул, мультирул як тараф. Пробег бошад 237,000 мил гаштаги родной пробеги худаш ягон хел топ додагӣ нестан. барои ин бисёртар метавад. Кондитсионери кор мекунад, коробка вариатор, торпедачош на кожош ҳам хушрӯ, ягон камбудӣ дида намешад бардаро. марҳамат. Касе ба маъқул бошад фикр мекунад варианти беҳтарин люк ҳам дорад. 115,000 сом. Чӣ хел аст бардаро? Чӣ фикр доред? Арзанда аст ё не? Фикротон нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Мошини арзона дастрас метавонед танҳо аз канали Автодубай TG пайдо намоед. Ташаккури зиёд ба дӯстон равон кунед. марҳамат. бозиёта дигар Opel Astra G кулифи Хаҷибек солаш 1999. мотор 1.6, мотор 1.6 Экотек аст, 16 клапана. хуб нархаш 50,000 сомон, не ки охири нарх гуфта дигар арзон намешад. 47-48,000 савдо харидор уже доштиян. барои ҳамин гуфтем хай 55 мо гуфтан, не камтар арзонтар мо мегуфтем. 50,000 сомон охираш. Не ки ҳолати мошинча беҳтарин аст. ҳуҷҷатош солума, ягон камбудӣ надорад гуфта истодан. Фаркоб номерчошам безедне, номершам хушрӯ. Салона тамошо мекунед. марҳамат. мошинча як даста аст бародаро. хелдоро метавонед биёед аз наздик тамошо кунед. кондитсионерам дорад, коробка механика. салон мошин нигоҳ кунед чӣ хел аст. пробегозу мебинед. 187,000 километр пробег дорад. не ки штокаш бардаро, штоки селексион мешад, штоки солои нав, штоки 99 хел намешад. ина нигоҳ кунед кожаи рула бардарои ман. пешам хел мезеди мошин чобам хел не. хелдорои на марҳамат. чӣ хел аст? арзанда аст ё не? фикротон аст вана. салом алейкум бардаро. мошини албатӣ Mercedes-Benz 213 кузов. солаш 2018. объём мотор D турбо. номеро падарка. ҳуҷҷатҳо солона, тонировка солона. 4 балонш дар ҳолати хуб. панорама дора мошин. ина бардаро нигоҳ кунед. мошина хиди бародар аз Европа овардагия. состояниш зурой. задний парктроник, задний камера. ҳолати салонша нишон метиҳем. марҳамат бинед. бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. подсветка дорад. салон кожа чихол кашидагӣ. ина ҳолати пеш. ина бардаро обогрев сиден дорад. акустика блумастер. мультирул ду тарафа. пробегша нишонтон метиҳем. 112,000 километр. ина бардаро 5 режим вожден дорад. соат хайна дарунаш бардаро. старт-стоп, автопарковка, круиз контроль, радар, ҳама чиш аст. нархи мошин бардаро 310,000 сомон бо муомила дорад. лайкора фаромӯш накунед, ба саҳифаи мо обуна шавед. ман марҳамат. Toyota Camry 2 комплектация XL мошинча корейка аст. нархаш 155,000 сом гуфта истодам. ҳуҷҷатош то охири сол бардарои ман. мотор 2.5 комплектация XL Корея мешад. 155,000 сомон. балумош дар ҳолати хуб, кузуфош тоза, ягон камбудӣ надорад.
нигоҳ кунед бародарои ман, як дастгаштаги аст, номер чошам хушроак аст, мотори 2.5 мешад, яъне ҳама XL-ёи Корейка бардаро. Хуб, салон тамошо мекунед, мошин дар шаҳри Истарашин аст, метавонед биёед аз наздик мошина тамошо кунед. Хуб, кожни салон, мебелни салон. Хуб, бо чӣ дорад? Сидени лифт, винкод дар кор, не японко, винкодаш намеборад, не японко, инҷа винкодаш ҳам мешад бо монитори Android задаган, коробкаш вариатор. Хуб, абагреи сидени, мултирул ду тараф, проедашо зир мебинед. Марҳамат кунед, чандта гаштаги аст? 290,000 километр гаштаги аст. Мил не, километр мешад Корейка бардаро. Американка бошад агар мил мешад. Чӣ хел аст бардарои ман? 155,000 арзанда аст, ёне фикротон ҳатман менасед. Мошин задаги умуман надорад, даҷи краска мумкин шудаги набошад. Агар ягон бампераш краска шудаги набошад, боз муомила дорад бардарои ман. ҳуҷҷатошо гуфтем то охири сол. Арзанда аст, ёне фикротон ҳатман менасед. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Бо эҳтиром, канали Авто Дубай ТЖ. Ташаккур зиёд ба ҳаматон. Рӯзи хуш барои кор. Бай бародарҷонои ман, марҳамат, мувофиқи талаб дар охир барои шумо ёфтем. Lada Priora. нигоҳ кунед бародарҷоно, ранги аспаки сиёҳ бар сип сиёҳ будааст. нархи мошина бародаро дида видео нагзаронед. нархи дидед 85,000 сомон. не ки мошин бародарҷонои ман аз вай приорои простой нест. солаш 2018 будааст. 2007-8-12 не. 2018. Номерчаша нигоҳ кунед чӣ хушроак аст. 4-1 номерош. Мотор 1.8. Тонировка ҳуҷҷатош ҳамаш салона. Салона нигоҳ кунед чӣ тозаки хушроак аст бародарои ман. салони сиёҳкати, салонош налафта. ҳолати мошин бениҳоят тозак хушроак аст. бародарое ки Lada Priora бисёр мепурсед, ина марҳамат ягори мошина аз назар гузаронед. Ако ман Lada Priora хушрӯ намефаҳмам бародаро, не ки нахудатон бинед ки иштокоша нигоҳ кунед чӣ хел аст. пробегаш ҳам бисёр кам, пробега бинед 159,000 километр гаштаги аст. мониторчаша нигоҳ кунед. бо 2018 камтарак уже дизайнаш вид доштааст, не ки рости гапам хел не. хуб, мошинча передни видуши мешад. салончош тоза хушроак, ҳуҷҷатошо гуфтем ҳамаш салона, коробка механика, гидравлик, кондитсионерам дорад. чӣ хел аст бародарҷонои ман? ин видео ба ҳамон любителои ваз, ба любителои Lada Priora равон мекунед. нархаш ба арзанда аст, ёне ҳатман фикротон насед, ба канали мо обуна шавед. мошинаи арзанда аст, метавонед аз канали мо пайдо кунед. ташаккур зиёд ба ҳаматон. ин мошина фақат мефаҳмидагиҳо мефаҳманд бардаро, ба худаша любител албатта ки дорад. Lexus ES 250 бардарои ман, марҳамат. соли 2013 пешоша бодикит кардаган, бодикити 2019 бо аст. ҳолати мошинча бисёр хушроак аст бардарои ман. ES 250 гуфтам, хушро аҳамият чед. ES 250 мумкин хелатон фикр мекунед ки гибрид бошад. не бардаро, гибридошон ES 300 мешад. ES 250 европейка мешад, мотори 2.5 бе гибрид. ES 300 бошад, агар мотори 2.5 гибрид америка мешад. хуб, ҳолати мошинча бисёр хушроак аст, ягон камбудӣ дида намешад. нархашам дастар аст. 170,000 сомон. салони сиёҳ, кожни салон, нигоҳ кунед, салонаш хеле тоза хушроак аст. бо чехолкаш дигар бародарое ки 7.5 камтар кам расход, не бисёр расход мекунад даган ку. ин вариант барои шумо беҳтарин вариант аст. 2.5 бо расходаш назар ба 7.5 камтар. сидени лифт, винкодаш на инҷа бародарои ман, не ки винкоди Европа намеборад. хуб, салона тамошо кунед дигар, рулчош ҳам нигоҳ кунед, не ки рулаш мебелни рул набудааст. пробегаш кам бародарҷоно, 100,000 километр гаштаги. мониторша нигоҳ кунед чӣ хел аст. монитораш майдак, мониторчаш се режим вождения дорад, ҷостик намешад, не ки ноба ҷостик надорад. салончош не ки тоза хушроак аст. главне медонед чӣ бародарои ман? европейко нов зада мешад, мошин задагӣ надорад. як пешоша алиш кардаган, рестаринг кардаган, ду фари бампер алиштаги аст. тамом. нарха гуфтем 170,000 сомон. 3 моҳ тонировка, 3 моҳ ҳуҷҷат ҳам дорад. чӣ хел аст? ба шумо маъқул шуд ё не? ассалому алайкум бардаро. мошини навбатӣ Mercedes-Benz GLE 6C V8 Turbo AMG бардаро. нигоҳ кунед. 360 градус камера. мошин 4 балонш дар ҳолати хуб, передни задни фартрони, 4 дар безключевой доступ дора. мошин панорама дора. ина бардаро бибинед. выхлопа бинед. балон разноширокӣ, ҳолати салон нишон метиҳем. выхлопиш аҷоиб. ина бардаро ҳолати салон, обогрев сидени, климат контроль. ина ҳолати пеш. панорама дора мошин бардаро. ина бардаро бибинед. AMG боковой ҷамша, лифт памп сидения, ҳолати дронаш, мультирул ду тарафа, 90,000 километр, климат контроль. ина бардаро 5 режим вождения, пневмоподвеска, обогрев охлаждения, монитор. бардаро 6 саи тоза, круиз контроль дора. нархи мошин бародаро 300
Марҳамат дӯстон, Kia Sportage соли 2017 вагон объем 2 бензин турбо. Гарени бад хеле комплектация гарени камай. Бо диққат навора то охира тамошо кунем. Пеш аз навора тамошо кардан дастгирия фаромӯш накунем. Лайкои бепуламонаи меҳмон бошен, подписатсия кунем. Рафтем фақат комплектацияро гӯш кунем, роҳат кунем. Партроник пеш қафо, панорама, безключевой, датчик полоса, датчик слипер зон. Хулас гап любой чиро дора, тамошо кунем. Мошин нав омадагар аз тамошкаш кардаган тонировка уҷат надора. Балнош нав, не ҳолати балнош. Дӯстин, вали мои каран кардаги, химическа кардаги нест мақсади гап. На види қафош. Задни камера. Партроника гуфтем, тамошо кунем. Сарапина не қадар кор дошта. Ба хайр аҳамият наметем. Америкаи мошин 102,000 мил пробег дора. Дальше. Салонша тамошо кунем. Безключевой, 4 электро, боковёшкай қад мешавад, лифт, мультирул, липсток, датчикора нигоҳ кунем, слипер зон, полоса, ана обогрев, обдув, старт-стоп, 107,000 мил дай дӯстони азиз. Марҳамат, лайкора бизанед, алоқа биред ҳолати салонаш. Бародарҷоно, марҳамат, нигоҳ кунед. Kia Ceed соли 2018 мотор 1.6 бардор, коробка автомат, мошин Корея. ҳолаташ бисёр хушрак аст, ягон камбудӣ надорад, як дасткаштаги компактни мошинчаи майдак аст. Як тай дигар рафикам душанбе ба як мошинча мондаду бисёр мақбул шуда. Начи башам нигоҳ кунед. Задни камера чоша нигоҳ кунед, ҷош хел аст. Хуб, парктроник дорад, задни камера дорад, як тонировка наки надоштааст, ҳуҷҷатош ҳозир мефаҳмем. Нав гузарондагӣ бидиам бардаро, солома ҳуҷҷат, утилизатсияшам будааст. Салон чоша нигоҳ кунед чӣ хел аст. Коробка автомат гуфтем, мультирул, обогрев сидани, лабояш наки трешин доштааст. Салончош тоза хушрак аст дигар. Хуб, ин инҷош карбон будааст, ман карбони дохзони климат контрол, обогрев сидани ҳам дорад, наки калид будааст мошинча бардаро. Липсток, мультирул, пробегаша калидша намоданги пробегаша бинем. Ман телефончоша нигоҳ кунед, заводской, ин инҷа флеш карта мемонед. Як лабоя адиш мекунем, тамбарчил бо дорад, ин обогрев руля дорад ки ҳам сиданиёш гарм мекунад, ҳам рулаш ҳам гарм мекунад бардаро. нархаш бародарҷонои ман 100,000 сомон аст. Боз албатта муомила дорад. Марҳамат, метавонед биёед мошина аз наздик тамошо кунед. арзанда аст ё не? фикротонро ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. мошина арзон дастрас, метавонед аз канали Авто Дубай TG тамошо кунед. ташаккури зиёд. 148,000 сомон Lexus IS 2015 сол, мотор 2.5. мошинчаро бо диққат то охира тамошо кунед. 1 сол тонировка, 1 сол ҳуҷҷат, утилизатсия дорад, транзит тайёр. Тайёрак нарха бинем 148,000 сомон. Дискачако радной, балнош ягон 50%. 50 ё 70 бигем хато намекунем. Транзит какрас тайёр, каш успед кард дош шава. Лайкора пабратски бизанем, меҳмон бошем, подписатсия кунем, рафтем, танаша нигоҳ кунем, шиша. F-Sport айбад, не види қафош. гарени бад 148,000 сомон охирин нарх. Се режима, люк, чехолоша нав установка кардем, тамошо кунем. Чехолош безключевой, нигоҳ кунем салон шибакай. 4 электро, блокировка доро, лифт, се режима, ҷойстик, липсток, монитори Android. Хулоси гап нархи дастрас, марҳамат, хайрдоро боша, алоқа да бурин. арзон намешава, охири нархе 83,000 мил пробег дошта. Варианти алиш аста? Варианти алиш нест, фақат фурӯша. Марҳамат, партроник надошта. хушруги мошинчара нигоҳ кунед.